ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо охирон муҳорибаи рӯбарӯ ва охирон суханҳои иштирокчиёни турнири UFC 309-ро пеш аз муҳорибаҳо омода кардем. ҳамчунин маълумот оиди худи турнир кай ва дар куҷо тамошо карда мешавад, реаксияи Ислам Махачев дар реванши Оливера ва Чендлер ва боз дар охири навор мегӯем ки дар куҷо муҳорибаи пурраи Майк Тайсон зидди Ҷек Полро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед ва моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои гиёҳии дар кораи худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Инак дӯстон, чанд соат пеш иштирокчиёни турнири UFC 309 охирон муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва охирон суханҳои худро пеш аз ҷанг гуфтанд. Биёед тамошо мекунем. ма бо довталаб чемпиони пешина, аз ҳама чемпиони муваффақ дар таърихи ин вазн Стипе, пагоҳ ту имконияти беҳтарин барои баргардонидани тоҷи худ пайдо мекунӣ. гӯй ки ту дар ин бора чӣ фикр дорӣ? Вақт фаро расид, чемпиони нав. Барор ҷаноб. Стипе Миочич, хонумон ва ҷанобон. акнун ма бо бузургтарин ҳозира чемпиони UFC Ҷон Ҷонс. ма дар ҳамаи муҳорибаҳои ту ҳузур доштум. Ин роҳи ваҳшӣ буд ва чӣ қадар ту ба охири карьера наздик мешавӣ, ҳамон қадар ҷангҳои ту махсусан. фикрҳои худро гӯй ки ҷанги пагоҳӣ барои ту чӣ маъно дорад. пагоҳ ма имконияти беҳтарин дорам барои нишон додани истеъдоде ки худованд ба ман додааст. ма тайёрам, худро хуб ҳис мекунам ва ҳоло ҳам чемпион. барор ҷаноб, хонумон ва ҷанобон, чемпион Ҷон Ҷонс. хотиррасон мекунем ки турнири UFC 309 аллакай ҳамин шаб, аниқтара шаби 16 ба 17 ноябр аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаҳои бепули пахшу мустақими ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон TG пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепидшуда. ҳамчунин дар он ҷо шумо муҳорибаи пурраи Майк Тайсон зидди Ҷек Полро тамошо карда метавонед ки мо муҳорибаи онҳоро аллакай дар телеграм-канали худ гузоштем. дӯстон, дар телеграм-канали мо Паҳлавон TG зиёда аз 100 000 одам обуна шудааст. шумо низ дар омада обуна шавед. ҳозир бошад суханҳои Ислам Махачев дар муҳорибаи Чарлз Оливера зидди Майкл Чендлер. муҳорибаи дуюми Чендлер зидди Оливера хеле шавқовар аст. ғалабаи ҳайратовар ба даст биёред ва чемпион ба шумо имконияти бо ӯ ҷангидан дода метавонад, навиштааст Махачев. ва дӯстон, бояд гуфт ки ин муҳориба муҳорибаи довталабӣ мешавад ва ғолиби ин муҳориба бо ғолиби муҳорибаи Ислам ва Арман вохӯрда метавонад ва ин муҳориба бояд ки муҳорибаи дурахшон шавад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.